Range Rover Evoque бародаро соли 2012 рост дига майда борон ай мошинор ҳам дига ба шакидан ҳам успед намекунанд, бечорам на мешаканд, бо борон мегирад. Аз ҳамон хотир агар мошин ягон то моҳи октябра уҷа документошон. Хуб, чӣ хеле мошин масъалаи кузовш, тағои хадавоеш, мотор 100% ай. Чанд қам мехӯрами? 10 та мехӯрад, а? 100 та да? 100 та 10. Ира киҷо да худаш ай кардем шумо? Киҷо даиш кардем? Ман ҳами як сол меша ман харидам ҳамина. Вагон харидиш, а? Ҳамин як сол меша харидам. Як сол нашуда оле. Додаҷо як ябора самонтиҷидам партота метеми? Не, мо ҳам ютуб да мемонемш. Электропакет дар баграи флифт 151 000 пробег дора, ин аз тарсдошти иҷоза аст. Автомат коробкаш, кондиционер, печка ҳамаш қоидави кор мекунад. Авио моторуш дай бензин. Расход 10 та мехӯрад, 100 та. Range Rover аммо майдако шайбин. Нақша агар чанд сум мефтод боша? Чанд сум гуфти баъд тағои нақша? Нақша. 170. Бо муомила дору хона 170. Вариантҳо алиши ҳам ҳаст, не? Ҳаст, вариант алиши Прадо да фақат. Ҳамон Прадо Lexus гибрид. Ҳамон Прадо, ҳамон Lexus гибрид ҳам боша мешавад, номро якара мемонем. Ҳам номро телефона бугу. 903 903 011 011 375 375. Хуб, занг бизанед, барои шумо раво бештар маълумот метаҳам. Тайбои нақлиони ҳолати мошина.